Салом алейкум. Барномаи хабарии таҳлилии Паём Ньюз аст. Бо шумо Шавкати Муҳаммад ҳастам. Инак сархати хабарҳое ки пешкаши шумо мегардад. Тоҷикистон кишвари ҷашну идҳо. Харбузаву тарбиз ҳам иддор шуданд. Дар Тоҷикистон афзоиши чорво ва истеҳсоли гӯшт ба қайд гирифта шудааст, аммо нархи гӯшт ба фалак мебарояд. Давлати Олмон шуморе аз шаҳрвандони Афғонистонро ба таври иҷборӣ ба кишварашон бозгардонд. Баъди ҷашнгирии иди каду дар якшанбеи гузашта, мақомоти Тоҷикистон аз баргузории иди тарбузу харбуза ба муносибати 28-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон хабар медиҳанд. Аммо касе шарҳ намедиҳад, ки тарбузу харбуза ба истиқлолияти Тоҷикистон чӣ рабте дорад. Қаблан раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон супориш дода буд, минбаъд идҳои ангуру себ низ ҷашн гирифта шаванд. Тоҷикистон кайҳо ба кишвари иду ҷашнҳо табдил ёфтааст. Ҳама чиз дар кишвар сиёсат, иқтисод, маориф, тиб ва ғайра ба ҷашнҳо баста шудаанд. Агар ҳатто дар ақибмондатарину диктатуртарин кишварҳои дунё вазифаи аввалин дараҷаи хонандагони мактабу донишҷӯён хондан бошад, дар Тоҷикистон ширкат дар маршировка аст. Ниме аз умри хонандагону муаллимон барои тайёрӣ ба иду ҷашнҳо мегузарад. Сатҳи дониш, баҳо, имтиҳонсупорӣ, гирифтани ҳуҷҷат, ҳама чизи хонандаву донишҷӯ маҳз аз ҳамин маршировка вобаста аст. Шоҳиди чанд кас дар маршировка ҷонбаҷонофарин таслим кардан ҳам шудем. Беҳуш шуда афтодамондагон ҳисоб надоранд. Соли дуввум аст, ки ҳукумати Тоҷикистон бо ҷашни 30-солагии истиқлолият гӯши мардумро кар кардааст. Тамоми баромадҳои раисҷумҳур, маҷлисҳои ҳукумату парлумон, мулоқотҳояш бо раҳбарони вилояту ноҳияҳо, корхонаҳову идораҳо ва ҳатто кӯдакони боғча ба ҳамин ҷашн дакка мехӯрад. Дар ин 2 сол ҳеҷ баромади вохӯрии ӯ бидуни зикри ҷашни 30-солагии истиқлолият нагузаштааст. Тамоми сохтмонҳову бунёди иншоот дар кишвар сар аз корхонаҳои бузурги муштарак бо Чин то сартарошхонаву дукони гӯшт ва ҳатто дар баъзе манотиқ ҳоҷатхона ба ин ҷашн нисбат дода мешаванд. Хабаргузориҳои давлатӣ низ маҳз ҳаминро таъкид мекунанд. Агентии миллии иттилоотии Ховар онро дар ҷабҳаи бузурги созандагӣ номидааст ва ҳар рӯз аз бунёди даҳҳо иншоот ба муносибати ин ҷашн дар манотиқи гуногуни кишвар хабар медиҳад. Оё шумо медонед қисми асосии он иншооте ки Агентии миллии иттилоотии Ховар бо ифтихор аз бунёдашон хабар медиҳад, сартарошхонаву дуконҳои хурд ва ҳатто ҳоҷатхонаҳои умумӣ ҳастанд? Агар намедонед ё бовар намекунед, марҳамат, ба сайти дафтари матбуотии раисҷумҳур даромада пайгирӣ кунед. Ин кор, яъне кашидани зеҳни мардум ба иду ҷашнҳо, як таҷрибаи қадими давлатдорӣ аст, ки ба ҳукуматҳо кӯмак мекунад андешаи мардумро аз мушкилоти рӯзмарра канор барад. Вале он кӯҳна шудааст. Ҷаҳон ба як деҳаи хурдакак табдил ёфтааст, ки хабар дар чанд сония дар кулли он паҳн мешавад. Еще древние императоры знали, что народу, чтобы он не задавал неприятных вопросов и не бунтовал, нужно две вещи – хлеба и зрелищ. Насчет того и другого при Рахмонове плохо, и хуже год от года. Поэтому Рахмонов и его сын стали заядлыми любителями тыквы и праздника тыквы. Например, во Франции есть героический праздник свержения монархии, день взятия Бастилии. А у нас в Таджикистане будет день взятия тыквы. Еще можно ввести день взятия кукурузы, день взятия огурца, день победы над арбузом. После того, как Рахмонов передаст трон своему сыну Рустаму, мы будем праздновать в течение 40 лет День Победы над редиской. Если нет работы и хлеба, приходится совмещать. Вместо хлеба тыква, вместо зрелища фараоновская пирамида из тыкв. Это прекрасный образ и символ пустоголовых руководителей. Поэтому они видят в тыкве родное, понятное, близкое. Я думаю, это похоже на культ. Скоро тыкве будем поклоняться, а когда фараон покинет мир, тыква будет нам его напоминать, и мы будем ставить перед тыквой свечки и лить слезы. Другого ничего более достойного основатель и спаситель мира Эмомали Рахмонов не изобрел за 27 лет. Но изобрести тыкву и праздновать, отмечать День тыквы только он смог. А до этого ни у нас и нигде в мире тыквы, морковка и арбузы не росли. Ҷашну идҳо дигар ба дарди касе намехӯрад. Дар он ҳадди аксар 0,1% мардум ширкат мекунанд. Бояд гуфт, тарғиботи расонаҳои давлатӣ низ асаре надоранд. Телевизионҳои Тоҷикистонро ҳадди аксар 20% мардум тамошо мекунанд. Дигарон кайҳо ба тамошои шабакаҳои хориҷӣ гузаштаанд ва аслан намедонанд дар шабакаҳои Тоҷикистон чӣ намоиш медиҳанд. Аммо мақомоти Тоҷикистон мисли ҳама иқдомҳои дигарашон мехоҳанд бо усули кӯҳнаи бобоӣ зеҳни мардумро машғул доранд. Ҷашни истиқлолияту сарқонуну ваҳдат як тараф. Акнун зоҳиран мехоҳанд барои ҳамаи меваву сабзавот низ иду ҷашн созанд. Тасмимҳои ахири мақомот барои ҷашнгирии иди кадуву ангуру себ ба қавле шӯрашро даровард. Акнун ҳамкорамон Сафия чанд хабару рӯйдодҳои дигарро бароятон гузориш медиҳад. Дар Тоҷикистон афзоиши истеҳсоли гӯшт ба қайд гирифта шудааст. Ҳамчунин саршумори чорвои калони шохдор зиёдтар гардидааст. Аммо дар ҳамин ҳол қимати гӯшт ҳам боло меравад. Ҳаҷми истеҳсоли гӯшт тибқи иттилои Вазорати кишоварзии Тоҷикистон аз аввали сол 4,6% бештар гардидааст. Ба аввали август истеҳсоли гӯшт 99,2 тоннро ташкил додааст. Вазорат ҳамчунин аз афзоиши саршумори чорвои калони шохдор гузориш медиҳад, ки гӯё ба 2,3 миллион сар расида, аз ҳамин давраи соли 2018 40 ҳазор сар ё 1,7% бештар гардидааст. Ҳамчунин шумори бузу гӯсфанд низ 50,3 ҳазор афзоиш ёфтааст. 92,9% чорво ба аҳолӣ тааллуқ дорад. Омор дар Тоҷикистон чанд соли охир зери суол бурда мешавад, чун бо вуҷуди афзоиши рақамҳо ва пешравиҳо натиҷаи онҳо баръакс аст. Барои мисол, бо вуҷуди қариб 5% афзоиш ёфтани шумори чорво ва поёнтар рафтани қудрати харидории мардум, қимати гӯшт моҳи чаҳорум аст, ки дар ҳоли афзоиш мебошад. Ҳоло нархи 1 кило гӯшт дар бозорҳои Душанбе ба 52-54 сомонӣ расидааст. Дар аввали август ин нарх 50-52 сомониро ташкил медод. Гуфтанист, ҳаҷми минималии моҳона дар Тоҷикистон ба 400 сомонӣ баробар аст. Яъне бо ин пул мешавад 7 ё 8 кило гӯшт харид. Дар оғози моҳи августи ҷорӣ ҳукумати Тоҷикистон барои поён бурдани қимати гӯшт воридкунандагони хӯроки чорво ва худи чорвои зотиро аз пардохти боҷи гумрукӣ озод кард. Қаблан Вазорати рушди иқтисод ва савдои кишвар гуфта буд, ки боло рафтани қимати гӯшт ба баланд шудани нархи хӯроки чорво аз ҷумла кунҷора вобаста аст. Ширкатҳои минтақаҳои озоди иқтисодии Тоҷикистон дар 7 моҳи соли ҷорӣ ба арзиши ҳудуди 106 миллион сомонӣ ҳудуди 11 миллион доллар коло тавлид карданд. Тавре дафтари матбуотии Вазорати рушди иқтисод ва бозаргонии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад, дар 4 минтақаҳои озоди иқтисодии кишвар ҳоло 70 ширкати маҳалливу хориҷӣ сабти ном шуданд ва машғулияти 20 тои онҳо тавлидот ва хидматрасонӣ мебошад. Ширкатҳои минтақаҳои озоди иқтисодии Суғд дар ин муддат ба арзиши 83,2 миллион сомонӣ коло тавлид карданд. Арзиши колоҳои тавлидшуда дар ширкатҳои минтақаҳои озоди иқтисодии Данғара ва Панҷ 22,4 миллион сомонӣ мебошад. Давлати Олмон ба рағми эътирозҳо ва интиқодҳо бори дигар шуморе аз шаҳрвандони Афғонистонро ба кишварашон бозгардонд. Бозгардондани иҷбории паноҳҷӯён ва муҳоҷирони афғон аз моҳи декабри соли 2016 оғоз шудааст. Хабаргузории Олмон рӯзи чаҳоршанбе 28 август ба нақл аз мақомоти фурудгоҳи Кобул гузориш дод, ки ҳавопаймо аз Олмон бо 31 афғони ихроҷшуда дар ин фурудгоҳ ба замин нишаст. Ин 27-умин ихроҷи ҷамъии шаҳрвандони Афғонистон аз Олмон аз декабри соли 2016 будааст. То кунун дар маҷмӯъ 645 нафар бархилофи майлашон ба Афғонистон бозгардонда шуданд. Бозгардондани иҷбории шаҳрвандони Афғонистон ба кишварашон бо интиқодҳои зиёде рӯбарӯ шудааст. Мунтақидон ба ин боваранд, ки Афғонистон бо таваҷҷӯҳ ба ташдиди фаъолияти гурӯҳҳои Толибон ва Доиш, ки ҳар рӯз теъдоде қурбонӣ мегирад, кишвари амне нест. Ҳамзамон бо бозгашти иҷбории 27 гурӯҳ аз муҳоҷирони Афғонистон ба Кобул, моҳҳои ахир шумори қурбониёни ғайринизомӣ дар даргириҳои низомӣ дар Афғонистон рӯ ба афзоиш аст. Тибқи гузориши Созмони Милал, танҳо дар моҳи июли соли ҷорӣ 1500 ғайринизомӣ дар Афғонистон кушта ва маҷрӯҳ шуданд. Хадамоти муҳоҷирати Финляндия баҳору тобистони соли ҷорӣ 139 шаҳрванди Узбекистонро аз кишвар ихроҷ кардааст. Ба навиштаи расонаҳои финляндӣ, 219 шаҳрванди дигари Узбекистон дар ояндаи наздик ихроҷ хоҳанд шуд. Ба ҷуз ин, дархости 258 зодаи Узбекистон барои дарёфти визаи корӣ рад шудааст. Дар 6 моҳи охир танҳо 42 тан аз узбекистониҳо тавонистанд ҳаққи кор дар Финляндияро пайдо кунанд. Хадамоти муҳоҷирати Финляндия мегӯяд, узбекистониҳое ки дар кишвар кор меҷӯянд, дипломҳои тақаллубӣ доранд. Мадракҳои онҳо ҳам гӯё аз омӯзишгоҳҳои сохтмонӣ дода шудааст. Мақомоти Финляндия мегӯянд, ҳуҷҷатҳо бесифат буданд ва омӯзишгоҳи сохтмоние, ки онҳоро додааст, 26 сол пеш баста шудааст. Инҷо барномаи имрӯзаи Паём Ньюз ба ниҳояти худ расид. Барномаҳои радиои мо ва матлабҳои моро пайгирӣ кунед. Ҳар ки омодаи ҳамкорӣ бо мост ва ё шоҳиди ҳодиса ва рӯйдодӣ мешавад, лутфан ба рақаме ки дар навор мебинед зуд тамос бигиред. Дар ҳолати ба мо расонидани маълумоти муҳим, махфӣ нигоҳ доштани ҳайсияти шумо кафолат дода мешавад. Дар ҳифзи Аллоҳ бимонед. Хайр, то рӯзи дигар.